Салому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуҳ. Хуб ҳастин, тинҷ ҳастин, соз ҳастин ҳазрат ҷонам. Ба хотири Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло як чизро фаҳмидем, гуфтем ба шуморам барасонем. Корро мо кардем ба хотири Аллоҳ. Ана рӯзи 23 март 2018 рӯзи ҷумъа мешавад. Саҳар дода будем ҳамин ҳуҷҷатҳомона. Гуфтем барои регистрация дар шаҳри Москва гуфтем регистрация кунем ки мисол ягон камбуд ягон проблема нашавад. Чанд пеш бародарои тоҷик рафтем, гуфтанд ки як ҳафтада тайёр мешавад, 5 рӯза тайёр мешавад, ита тайёр мешавад. Одам меёфтем алҳамдулилла дар мобайни ҳамин нимрӯз карданд мошоаллоҳ. Хайш як қудрати Аллоҳ ҳай ки Аллоҳ мушкилемон осон гардонд. Худованд ҳамаро мушкилаш осон гардонад. Баъд ҳамин регистрацияро кардем. Ҳамин регистрацияи печа штамп зага дар ҳар як регистрация ҳамин штамп ҳаст ҳазратҳо. Дар ҳар як регистрация ҳамин штамп ҳаст. Ана баъд ҳазратҳо дига намедонам чӣ кор кунам. Пеш чанд бародари тоҷик рафтам, гуфтам ки ҳамин чӣ хел бифаҳмем, ҳамин оригинал боша, не гуфтанд ки даяр шуда боша. Дар нимрӯз гуфтам 100% гуфтам бад фальшивия. Гуфтам хай, гуфтам мебинемш, гуфтам оле проверка кандар кун. Ҳамин закон полос гуфтиам чо боре ки ҳам қаме ком ментора намеёвам. Ки ҳам пеши яташ бурам муроҷиат кунам, бифаҳмам ку чӣ хеле ҳамин ана 100% аст ё ки нест. Ки як чахае ёфтам, короче, баъмон метрои Баъмонскида. Пеши як шаки омадам шаббат. Омадам гуфтам товарищ начальник туда-сюда. Гуфтам ман фалони писмадони гражданин, гуфтам Таҷикистан. Гуфтам ҳамин регистрацияро кардам даяр, гуфтам землякомам хали архи мегӯянд, гуфтам ҳамин чӣ хеле ана дар як ҳафта мешавад оригинал. Чизе ки дар як ним рӯз мешавад оригинал нест, фальшивия. Гуфтам ҳаминро чӣ хел бифаҳмем? Гуфт интернет дорӣ? Гуфтам ҳо. Гуфтан ҳамин гугледа мезанӣ? Гуфтам хай. Гугледа задам. Гуфтам медонӣ ҳаминро проверка мекунем. Нову вектор наистагия ин номи фирма. Вақте ки номи фирмаро кинаста баъд инҷода огрон ин болора дисин ҳамин огрона. Ҳамин огрона менависем барои ҳамин нови вектор. Ҳамин огрон баъд ҳамин рақама менависем. Короче ҳамин рақамора менависем. Ҳамин рақамора ки нависа автоматически сайт мебирояд. Баъд инҷода иннн и кота. Ҳамин нигоҳ кунем огронтон қатъи ҳамин кото иннто автоматически худаш мебирояд. Ҳаминро мекунем ҳазратҳо, мебинем ҳамин органтон қатъи иннтон ки сападат кард московская ё ки Санкт-Петербург ё ки кадом шаҳри Россия боша набоша фарқ надорад. ҳамин хел бояд оригиналаша фаҳмида наркунад. Дар баъзе данияш агар боша автоматически мебирояд. Аки одамое ки бепатент, одамое ки бе ягон хеле просто регистрация барои нами временно гаштаншон. Одамое патенти мекунанд ба фикри ма 100% оригинал. Хай ки бо проверка кунам бо хубай. Барои ҳамин ки сол мо 10 сол дар ҳамин Россия будем, намефаҳмидем, намедонистем. Ин ҳамин омадем бо даҳанҷа худованд накунад мо омадем дар ин Москвада. Бо нафаҳмидем ҳамтари нағма дошта. Огрона қатъи нови вектор ҷа ҳар хел фирма донестагия, ҳар хел фирма. Аймаи ҷа нови вектор наистагия, баъд инҷа огрон наста, баъд ҳамин рақамҳоро набирад мекунед то охира чанд рақами ҳастай. Ҳамин инҷа огрон ҳамин рақамҳоро ҳамаашо набирад мекунед. Ай ана иннн ирам котай, короче и худаш автоматически мебирояд дар ҳамон Google. Бо ҷода чанд программа мебирояд. ҳамон программаро хушрӯ нигоҳ мекунед ҳазратҳо. Нови вектор орган баъд ҳамин ба иннн қатъи сападат кунад. ҳамин рақами боло қатъи рақами поётон дар ҳамон сападат кунад. ҳамуда медоред инҷода чандта программа мебирояд. хай ба ятата медоред, тамошо мекунед. Вақте диромадем тамошо ки кардем мисол ҳамин инҷода наистагия ному фамилияи ҳамон одаме ки дар хонаи худша, дар корхонаи худша, дар қаври худша, дар балои худша ки ҳамин регистрация мекунанд, ҳаминро дар ҳамин автоматически ному фамилияш мебирояд. Қатъи автоматически мебирояд дар ҳамон
саида фаҳмист. Агар дани ба зада боша автоматически меброяд. Бромад ҷон мекунем фалон писмадонӣ фалон адрес ҳамхали адрес ҳамаш қонуни қоидааш хати меброяд дар интернет. барои одамое ки мисол ҳастанд ки ҳамхали рӯзошон дидем солҳои 2006 буд 7 буд 8 буд ҳамхали солҳоашон дидем регистратсияҳомонам оригиналам мекардем пато мегуфтанд дар дуруни отдел маҳкама мекардам мегуфтанд понфрон мекарданд ки ягон сум биканем фальшивӣ мегуфтанд мегуфтем охо па чӣ хел фальшивӣ ки ту база дана надори наметавонӣ проверка кардан ки баъд мо фаҳмидем ки инам хали бо ин пати печат ами ҳама дана базира рола бозӣ мекарда огран нн но вектор ин рақамора қатини рақаму ин рақамо шарт нест худаш автоматически меброяд ограна мезанем но вектора баъд ограна мезанем қатиан рақамо чанд рақами ҳаст ҳамира набирад мекунад автоматически меброяд ами нн қати нн худаш автоматически меброяд баъд ҳами сападат кана ҳами се чизи сападат ки кард дар ҳаму программа Google да меброяд баъд ҳамуда медроем зер мекунем медроем чикор мекунем баъд ана медоем баъд тамошо мекунем ҳамун ному фамилияш Александр Македонский Nexia Қаврбалои ҳамхали каражат кадоми номи боша каражат ё ход бар мисол ҳаста ки бародарои тоҷик ҳаста ки дар хонаи хучон мекунанд ҳаста ки хештаборо ки дар хонаи хучон мекунанд ҳаста ки мисоли калазардо дар хонаи хучон мекунанд ё ки дар корхонаашон ё ки дар ягон ҷо ё поштада ҳар ҷойда бошам ҳамин дар базаи дани ҳамин дар интернетате ки ёфти бромад дар базаи дани автоматически бидон ки 100% гарантияш қатъия ман ира худам рафтам пеши ҳамин ментор пурсидам гуфтан ҳамтари 100% гуфтам агар ҳамихи боша 100% гуфтам 1000% гуфтам шит гуфтам гап нест задам худам проверка кардам дидам ҳамаша 100% рисида ҳайрон шудам ки гуфтам ҳама қасомо гаштем намедонистем нав ина мошалло хай ёфтем ҳамира ки бахайр ба хотири Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло чанд бародари тоҷика дидам хабардоршон кардам шон додам чӣ хел кам дар кор чо кам дар кор ана бо хай дар ҳамҷода ҳаракат кардам ки ҳамин гуфтам видеода чӣ хела видеода кунам партомад дигар бародарои тоҷик ҳам мисол худ узбека тоҷика касе боша набоша бародари муъмину мусулмон фақат ба хотири Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло метавонем ҳазратҳо ба хотири Аллоҳ шом бутен ягон бародаратона мисол чӣ хела бо хуба як чиза ёд бигирем бо бахилмон хуба ки дар пеши бо ҳамихел мисол инсонои ҳамин калазаҳое ки ментор бо мисол сарбаланде медони зуд чӣ хел документа проверка канако чо кандар кора я делет парай ҳазратҳо барамо лайк мечиқен чиза мечиқен у проблемаи шумо ҳазратҳо илтимос ҳақорат накунед ба хотири Аллоҳ бародари муъмини муслимон ҳеҷ вақт ҳақорат намекунанд фақат ҳақ мудово мекунанд иншоаллоҳ неки хайр Аллоҳ ҳидоят кунад одамое ки мисол ҳақорат кунира дар амони худованд бошед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Обод бошед ҳазратҳо.